ватан аз нигоҳи саёдӣ чӣ гуна таҷассум мекунад? Мехостем инро баҳри мухлисон яъне ки бифаҳмонед. ватан хеле ки бузургон гуфтанд аз ҷои хуб апи гулрухсор мегӯяд ки ватан аз гаҳвора сар мешавад. агар гаҳвората дӯст надорӣ ку хонаро дӯст дошта ку наметавонӣ. агар хоната дӯст надорӣ ку ту ҳам диҳата дӯст дошта чиз наметавонӣ. агар диҳата дӯст надорӣ ноҳияро дӯст намедорӣ. агар ноҳияро дӯст надорӣ ку ту ватанта ку кишвар дӯст дошта чиз наметавонӣ. ҳамаи зинаҳои дӯстдории ватан аст ки аз ҳамон гуфтагӣ апаи гулрухсор аз гаҳвора сар мешавад ва ватан дар китобҳои ман мавқеъ хосро дар ҷои худро дорад. челе ки аз оғози китоби аввалинам ашки хотира аз тоҷикистон ватанам сар мешавад. додари ширинам ҳофизи ширинсухан Айюбҷон Мирзокарим бисёр ба як истеъдоди фавқулода мехонад ҳамин шеърро. челе ки бисёр зиёди дорад. зодгоҳи падару мулки ниёгон ватанам, суғду хатлону зарафшону бадахшон ватанам. زادگاهی پدر و ملک نیاگام وطنم، سود و خطان و ایثار رشت و بدخشان وطنم. زادگاهی پدر و ملک نیاگام وطنم، سود و خطان و ایثار رشت و بدخشان وطنم. چشم سار و چمن